ҳамин гуна дар нерӯгоҳи барқи оби роҳун кор шабонарӯзӣ дар ҷӯшу хуруш аст. фаъолияти 24-соатаи бунёдкорон дар майдони сохтмони роҳун ба он мусоидат намудааст, ки корҳои сохтмонӣ мувофиқи нақша ва бо сифати баланду мувофиқ ба талаботҳои байналмилалӣ ҷараён гирад. барои анҷоми саривақтии сохтмони нерӯгоҳ таҷҳизот ва техникаи муосири корӣ ҷалб гардида, айни замон наздик ба 3500 мошину механизмҳои суавӣ аз қабили таҷҳизоти махсуси пармакунӣ, механизмҳои пуриқтидори шиббакунӣ, мошинҳои борбардори калонҳаҷм дар иншооти азими гидроэнергетикӣ банди корҳои сохтмонӣ мебошанд. дар тамоми қитъаҳои сохтмонии рӯизаминӣ ва зеризаминии нерӯгоҳ асосан мутахассисони маҳаллӣ, ки дорои таҷрибаи хуби кориянд, машғули анҷоми корҳоянд. назорати иҷроиши нақшаи корӣ, сифати корҳои сохтмонӣ ва дастрассозии маҳсулоти баландсифати сохтмонӣ зери назорати бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, тамоми нерӯву иқтидор ба он равона гардидааст, ки боқимондаи агрегатҳои роғун низ мувофиқи нақша мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шаванд. сарбанди нерӯгоҳи барқи обии роғун аз шумури қисматҳои нодири иншооти мазкур ба ҳисоб рафта, ҳоло сохтмончиёни бо таҷрибаву таҷҳизоти муосири корӣ дар қитъаҳои гуногуни қисмати мазкур банди фаъолиятанд. ба иттилои масъулин, то ба имрӯз корҳои заминӣ ва хокбардории ҷинсҳои кӯҳии ғайрикондитсионӣ дар қисмати канорҳои чап ва рост барои омода намудани таккурсӣ идома дошта, ба ҳаҷми 2154 метри мукааб ҷинсҳои кӯҳӣ кашонида бароварда шудааст. корҳои хобонидани шағалзамин бошад дар сатҳҳои 1092 метр 1090 метр бо маром идома дорад ва танҳо дар як моҳи феврал дар ҳаҷми 464098 метри мукааб маводҳо аз қабили шағалзамин ҷинсҳои кӯҳӣ дар ин қисмат хобонида шуд. дар қисматҳои мушкилшибашаванда барои омода намудани таккурсӣ хобонидани бетони пуркунанда идома дорад. дар моҳи ҷорӣ ба ҳаҷми 238 метри мукааб бетон хобонида шуд. дар ядрои асосии сарбанд низ корҳои заминӣ ва тоза намудани паҳлӯи кӯҳҳо дар қисматҳои соҳили рости ядрои асосӣ дар сатҳҳои 1100 метр 1090 метр идома дорад. корҳои заминӣ ва тоза намудани паҳлӯҳои кӯҳҳо, анкергузорӣ ва торкретпошӣ дар қисмати соҳили чапи ядрои асосӣ дар сатҳҳои 1189 1178 метр идома ёфта истодааст. ҳамчунин ин шабу рӯзҳо дар қалби кӯҳҳои сарбафалаккашида сохтмони нақби обпартои қабади чорум ҷараён рафта, дар ин ҷо низ сохтмончиёни маҳаллӣ корро мувофиқи нақшаи тасдиқ гардида пеш бурда истодаанд. ин нақб барои партофтани об пешбинӣ гардида, ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ бо назардошти нақбҳои дастрасӣ 572169 метри мукааб, корҳои бетонхобонӣ 105137 метри мукааб, гузоштани анкерҳои ажг 24023 метр, корҳои сементасияи мустаҳкамкунанда 17451 метр, сементасияи пуркунанда 51639 метри мураббаъро ташкил медиҳад. кор ҳамчунин дар қисмати камераи дарвозаҳои садамавии нақби мазкур идома дошта, айни замон асосан васлу насби оҳанфурӯзот дар ин қитъа ҷараён гирифта истодааст. тавре иттилоъ дода мешавад, то ба ҳол дар камераҳои дарвозаҳои садамавии нақби қабати чорум дар ҳаҷми 450 азда 1 тонна оҳанфурӯзот васлу насб гардидааст. обқабулкунакҳои доимӣ пас аз анҷоми сохтмонашон барои расонидани об ба агрегатҳо фаъолият хоҳанд кард. ин қисмати нерӯгоҳ, ки зери фишори баланд қарор хоҳад гирифт, бо истифода аз дастгоҳҳои махсуси корӣ ва таҷҳизоти насли нав бо сифати баланду мутобиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ бунёд гардида истодааст. ҳоло дар ин қитъа корҳои заминӣ, омода намудани обқабулкунакҳои асосӣ, роҳҳои дастрасӣ ба онҳо, тозаю ҳамвор ва мустаҳкам намудани фарози кӯҳҳо аз сатҳи 1552 метр идома дорад. корҳои нақбканӣ ва мустаҳкамкунии муваққатӣ дар иншооти камераи васлгарии турбинаҳо ба анҷом расида, корҳои омодагӣ барои хобонидани бетони конструктивӣ идома дорад. нақбканӣ ва мустаҳкамкунӣ дар нақбҳои обрасони рақами 1 2 3 4 5 ва 6 қисмати болоии онҳо идома дорад. ҳаҷми нақбҳои кандашуда ҳоло 74538 метри мукааб
ва ҳаҷми корҳои бетонхобонӣ 1286 метри мукаабро дар бар мегирад. ҳамзамон дар шахтаҳои обрасони қисмати поёнӣ корҳои нақдканӣ идома дошта, то ин давра дар ҳаҷми 24193 метри мукааб ба анҷом расидааст. ҳаҷми бетони хобонидашуда бошад 78 метри мукаабро ташкил медиҳад. корҳои нақдканӣ дар иншооти обрасони қисмати болоӣ дар тарозаи 1300 метр идома дошта, то ин давра дар ҳаҷми 3510 метри мукааб корҳои нақдканӣ иҷро гардидааст. ҳаҷми бетони хобонидашуда бошад дар ин ҷо 180 метри мукаабро ташкил медиҳад. ҳамчунин дар ин шабу рӯзҳо сохтмончиён дар қисматҳои нақбҳои ҷабанда, нақби нақлиётӣ, нақбҳои асосие ки соҳили ростро ба шонаи сарбанд пайваст менамояд, нақби дастрасӣ, нақби сементатсионӣ ва дигар иншооти нерӯгоҳ бандикор буда, тибқи баҳогузории мутахассисон кор мувофиқи нақшаи тасдиқ карда бо маром идома дорад. ҷиҳати таъмини сифати баланди кор, ҳар қитъаву қисмати омодагаштаи иншооти мазкур аз санҷиши ҳамаҷонибаи мутахассисон гузашта, сипас барои идомаи кор иҷозат дода мешавад. маҳсулоти воридгардида ба сохтмон низ танҳо пас аз хулосаи лабораторӣ мавриди истифода қарор мегирад. яъне тамоми кӯшишу нерӯ ба он равона гардидааст ки нерӯгоҳ бо сифати баланд бунёд гардида, сари вақт ба пуррагӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. то дар ин замина дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол тавлиди нерӯи барқи аз лиҳози экологӣ тоза афзоиш ёфта, ҳадафҳои дар роҳи истиқлолияти энергетикӣ пешгирифташуда бештар амалӣ гарданд.